Sushan Web Production. давраи мактаби зарчид ҳама бехабар будак, давраи ҷавонӣ будак, ҳаёт зеботар будак. маълима ҷамъон мекардак, тайёр намекардем дарса, да дилам киштум тарса, доим тайёр кардем дарса. давраи мактаби хуб балек ба қадраш намерасем, маълимо ҷамъон мекард, қармо мекард, ҷанг мекардем, садки ки ниёз будем, парво ҳеҷ чирам надоштем. дар ин давра ошиқ шидем, хулиганӣ карда гаштем. вақте мактаб буд шидак, зиндагӣ мушкил шидак, духтареро дӯст медоштум, ҳамсари дигар шидак. местиву ҳайрон мемонӣ, ваъдаҳо ки ҷо шидак. мактаб ту будай ки ӯ ҳамроҳам якҷо мешишта. ёд мекунӣ ӯ давраро, лек фоида надора. ҳамсифода занг мезанӣ, мега ки ӯ кор дора. ҳамсифӣ ҳамон вақт будай, дӯстӣ як муддат будай. шӯхӣ карда механдидем, ҳамаш ерунда будай. саломи мактаби афхандаи дуру замон рафт, орзуҳои зиёд кардам, леки ҳамаше дастам рафт. 2002 будам. салом касе ки ҳамдард маъшуқии зиёд кардам, ҳози ҳамаш дарди сармай. саломе дӯстои ма, дӯстои дилпӯстоёи ма, баъзет паромчак шидем, дигар надорем парвои ма. шинохте накахтона майли худо нигаҳбон, то худо хостаи дилтона бубинен доим ҳамроҳтон. дар ин давра на дӯстия, на ошиқи дӯстои ма, леки ҳаматон да ёд меёри рафиқои ма. зиндагӣ ҳамин шидай, рози дил ки дар модарат ба қадри чизе мераси ки намерасад ба қадр. бӯи ҷӯи миллионам мактаб асти ту дар ҷонам, ҳамроҳат калон шидам, тобистонам зимистонам, ҳарфи а та армонам, ҳарфи б баҳористонам. навозишота мактаб ба ёд бироварда наметавонам. умри ҷавонам, доиман ба ёдат монам. ишқи ман аз мактаб сар шуд, мактабам боз зеботар шуд. мактабам умри ҷавонам, доиман ба ёдат монам. ишқи ман аз мактаб сар шуд, мактабам боз зеботар шуд. элали гумроҳам пазмуни ту мешам, ҳар рӯз вақте дар ёдам мезанӣ, гирья меям, мегум афсӯс, худ ба худ қасам мехӯрам, мегум ки парво надорам, лека ёдам намера, агар не ғам безорам. да ӯ вақт ханда карда мегуфти дӯстат медорам, мегуфти то қайтем сода будам интизорам. мегуфтам ба мед мекардам, доими дили сардма, ғами ту сарма хам кард, боло мекунам сари хама. чашмома як бор пӯшиду, мактабам тамом шидак, худ ба худ ҳайрон мемонӣ, ҷавонӣ ки ҷо шидак. нобути ҳама чишмаи лайлима ки ҷо шидак. ишқи ма э мактаб берун ҳиҷоб ба ҳиҷоб шидак. кам намо шид ишқи ма, ҳам хазон шид умри ма, ҳам ҳаракатам